беҳад шаффоф кор кардан дар кор аст, ҳам дар муносибати ёр рафиқӣ, ҳам дар муносибати ҳамкорӣ, ҳам дар муносибати оиладорӣ, ҳам дар муносибати дӯстдорӣ, ҳама ҷиҳата шаффофи зиндагӣ кардан ёд гирифтан дар кор аз даруни дилат шаффоф буданаш дар кор. Сеюми чизе ки қонуне ки ман ба беҳад ёрдам мекунам, одам бояд ки ҳаёт ба нақша доштанаш дар кор. Агар шумо ба ҳаёти нақшаи ҳаётӣ набошад, зиндагии шумо саросема мегузарад, бенақша мегузарад. Дар тамошои телевизору дар тамошои интернет ҳаёти дигаро дида ҳаёти худ аз даст медиҳед. Вақт мегузарад. Нақшаи ҳаётӣ сохтан. Чоруми чӣ? Доимо шогирд мондан. Чӣ қадаре ки наомӯзед, доимо шогирд мондан. Чунки шумо ягон вақт ҳамаи чизи дунё донистан наметавонед. Доимо ҳар як табақи умрба, ҳар як зинаба ман худама шогирд ҳис мекунам. Тамоман доимо. Чунки мана ин патологе ки мебинем, агар шумо дастрас кунед, ин барои шумо патолог аст. Не ки барои одамои бо донотар ин пол ҳаст. Фаҳмидед? Ин барои вай нест, осмон нест. Барои ҳама қадар як умр худаш ҳамин дар самти шогирдӣ нигаҳ доштан. И панҷум чизе ки дасти ба хайр доштан. Шумо ҳар коре ки кунед, дастатон ба хайр буданаш дар кор. Ҳамон коре кунед ки халқу худо розӣ бошад.